дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти суд. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон ҷиҳати дастгирии кӯдакон, наврасон ва ҷавонони соҳиблаёқат аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти суд дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суд албатта ташкил ва пешниҳоди шумо мегардад. имрӯз мо воқиф ҳастем, медонем ки ба унвони барномаи дурахшон аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистон кӯдакон ва наврасон, ҷавонони соҳиблаёқат занг мезананд, омада иштирок мекунанд ва мо аз ин гурӯҳи эҷодӣ хеле ифтихорманд ҳастем. ва киҳо дар барномаи дурахшон иштирок карда метавонанд? нафароне ки дорои дастовард ҳастанд, дар ҷодаи илм, варзиш, ҳунар албатта муваффақ ҳастанд, дорои дастовард ҳастанд ва метавонанд ба унвони барнома занг зананд, омада иштирок кунанд. ва имрӯз дар қатори ҷавонон, наврасон, албатта кӯдакон низ албатта шавқи дар барномаи дурахшон иштирок карданро доранд. ба мо занг мезананд. аллакай дуюмин нафар ки ба синни 5 сола расиданд, ба барномаи дурахшон занг заданд, хоҳиши иштирок карданро доранд. низомҷони 5 сола аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар намуди варзиши карате албатта хеле муваффақ ҳастанд, дорои ин қадар дастоварди зиёд ҳастанд. мо бо камоли мамнун қаҳрамони барномаро ба идораи телевизион ва радиои вилояти суд, махсусан ба барномаи дурахшон хушомадед мегӯем. бинандагони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти суд дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҷиҳати дастгирии кӯдакон, наврасон ва ҷавонони соҳиблаёқат албатта ташкил карда шудааст. агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо, шогирди шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед. мо кӯшиш мекунем ба минбари баланди барномаи дурахшон албатта шуморо даъват карда бошем, ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти суд номнавис шудааст, яъне сабт шудааст, ворид гардед, дархости худро гузоред. мо албатта гурӯҳи эҷодӣ кӯшиш мекунем шуморо ба барномаи дурахшон даъват карда бошем. ба мо албатта занг занед. хуб, бинандагони азиз, имрӯз ба барномаи дурахшон низомҷони 5 сола аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. хуб, низомҷон, ба ман нигоҳ мекунем. ба барномаи дурахшон аз номи гурӯҳи эҷоди шуморо хайра мақдам мегӯям. қабл аз ҳама барои бинандагони азиз саломи худро расонед. марҳамат. ассалому алайкум. ба ҳамаи шумоён бинандагони азиз, ман нозимҷонзода низомҷон 5 сола ҳастам. дар номи Бобоҷон Ғафуров зиндагонӣ мекунам. модарлола 5 нафар мебошем. падарам, модарам, хоҳарам ва акам ва ман. ман варзишро хеле дӯст медорам. варзишро хеле дӯст медоред? хуб, низомҷон, шумо ба кадом намуди варзиш машқ мекунед? ба намуди карате. ба намуди карате. хуб, дар ин ҷода устодатон ки ҳастанд? ахмеду фозилҷон мебошад. офарин, аҳсан. ахмеду фозилҷон устодатон ҳастанд ки шумо бевосита ҳамроҳи устодатон яъне тармим мекунед, ба мусобиқаҳо албатта иштирок мекунед. ҳамин тавр аст? офарин, аҳсан. тӯли чанд сол мешавад ки шумо ба ҳамин намуди карате машқ мекунед, низомҷон? 2 сол мешавад ки машқу тамрин мекунед? машқ тамрин мекунем. офарин, аҳсан мегӯям. бинандагони азиз, ман барои шумо намоиш доданӣ ҳастам ки имрӯз қаҳрамони барномаи мо низомҷон дорои хеле дастоварди зиёд аст. бинед ки ин ҳама медалҳое ки имрӯз ба унвони барномаи дурахшон албатта қаҳрамони барнома овардагӣ ҳастанд. қариб 2 сол мешавад ки шумо ҳамин гуна медалҳоро ба даст овардед ва ҳамзамон ин қадар ҷом, сипоснома, сертификатҳоро ба даст овардед. бинандагони азиз, намоиш доданӣ ҳастам. ана ҳамин як медали асосие ки имрӯз ба барномаи дурахшон оварданд. ана ҳамин медалро дар ҷоми ҷаҳон албатта ба даст овардеданд. соҳиби ҷои чандум шудед? якумро гирифтам. соҳиби ҷои якум шудед? офарин. рақибатон аз кадом давлат буд? ӯзбекистон. хуб, рақибатон аз ӯзбекистон буд ки онро шумо мағлуб кардед? офарин, яъне ки буридед бозиро. ҳамин хел? офарин, аҳсан мегӯям. бинандагони азиз, инҷо медалҳо хеле зиёд ҳаст ва ҳамзамон инҷо мебинем ки низомҷон на танҳо ба намуди карате албатта майлу рағбати зиёд доранд, ҳамзамон ба давидан ҳам, варзиши сабук ҳам майлу рағбати зиёд доранд ки инҷо албатта ба варзиши сабук дар мусобиқа иштирок карданд ва соҳиби ин гуна албатта
қадрдонӣ шуда. офарин. ва ана ҳамин сертификате ки барои шумо додан дар ҷоми ҷаҳон барои шумо тақдим карданд ки бо медал соҳиби ҷои аввал гардидед. ҳамин тавр? офарин. аҳсан. хуб Низомҷон, мо дар куҷо зиндагӣ мекунем? ватани мо куҷост? Тоҷикистон. Ман ватани худро хеле дӯст медорам. Ман ба шумо шеър қироат кунам. марҳамат. шеъртонро қироат кунед Низомҷон. мо варзишгоёнем, дар ҳукми ғунчагонем, зайёна беяҳои эмомалии яҳмонем. офарин. аҳсан мегӯям. қаҳрамонони тоҷикистон чанд нафаранд? қаҳрамонои Тоҷикистон 6 нафаранд. Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғофилов, Эмомалӣ Яҳмон, Нусратулло Махсум, Ширша Шоҳ Темур, мирзо Турсунзода. офарин. аҳсан мегӯям. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чанд ранг дорад? 3 ранг. кадом рангҳо? Сурх, сафед ва сабз. офарин. Низомҷон, шумо Тоҷикистонро бениҳоят сахт дӯст медоред аз замири қалбатон? бале? офарин. вақте ки ба мусобиқаҳо иштирок мекунед, зинаи якум мебароед, парчами Тоҷикистонро ба китфатон мегиред, шумо ифтихор мекунед аз он? офарин. аҳсан мегӯям. хуб, муқаддасоти Тоҷикистон кадомҳоянд Низомҷон? Парчам, нишон, фусуки миллӣ. бале. ва ҳамзамон аз ори миллӣ. офарин. аҳсан мегӯям. хуб Низомҷон, падару модар дар ҷодаи ана ҳамин варзиши шумо ки ба карате машқ мекунед чӣ гуна дастгирӣ мекунанд? дастгирӣ мекунанд? хуб, вақте ки ба ана ҳамин мусобиқаҳо меравед, албатта шуморо насиҳат мекунанд, суханҳои хуб медиҳанд? шумо дар васфи парчам ягон шеър медонед? марҳамат. Парчами Тоҷикистон саён карда дар парк, дар ошкуфта гулои ахтар. офарин. аҳсан мегӯям. бинандагони азиз, имрӯз гарчанд Низомҷони мо 5 сола бошад ҳам, лекин кӯшиш карда истодааст дар бораи муқаддасоти Тоҷикистон, дар бораи ватани азизамон Тоҷикистони маҳбуб албатта суханҳои хуб гуфта истодаанд ва албатта шеърҳоро медонанд. ман боварӣ дорам ки вақте ки Низомҷон ба синни 10-солагӣ мерасанд, 15-солагӣ мерасанд, аллакай шеърҳои зиёдро аз худ мекунанд ва боз мебиёянд аз дастовардҳои дигари худашон дар барномаи Дурахшон албатта қисса мекунанд, ба мо нишон медиҳанд. хуб, аз коргардони барнома хоҳиш мекардам ки имрӯз рӯи мизи барномаи Дурахшон албатта тамоми дастоварди қаҳрамони барномаи мо Низомҷони 5-соларо ҷо карда натавонистем. Абдусамад Расулов, коргардони барнома, хоҳиш мекардам ки рӯи мизи дуюми барномаро албатта барои бинандагони азиз пешкаш кунанд. Низомҷон, ин қадар мебинам камарбанди тиллоӣ инҷо мебинам соҳиб шудед, соҳиби сертификатҳои зиёд, соҳиби ҷом шудед, медалҳои зиёд. албатта ин бо дастгирии устодатон. ҳамин тавр? бале. ва имрӯз Низомҷон, шумо дорои кадом ранг камарбанд ҳастед? ранги? янги сурх. яъне ки камарбанди ранги сурх доред, бале. хуб, агар рақиб ҳамроҳи шумо барояд, албатта мағлубаш мекунед, хуб, Низомҷон, дар ин лаҳзаҳо мо барои бинандагони азиз ки ин қадар бо як шавқи зиёд моро тамошо мекунанд, шуморо Низомҷон дастгирӣ мекунанд, ягон тармимҳои ана ҳамон каратеро барои бинандагони азиз машқҳояшро нишон медиҳем? бале. хуб, ин лаҳза барои шумо аст. пешкаш мекунем барои бинандагони азиз ки Низомҷони 5-солаи мо аллакай дар мусобиқаҳо иштирок карданд, якчанд тармимҳо, яъне машқҳои варзишӣ ки дар намуди карате албатта ҳаст, барои бинандагони азиз пешкаш мекунем. ҳамин тавр? рафтем. марҳамат. Санагӣ.
سرود ملی جمهوری تاجیکستان کی نوشته است؟ شیخ گلنازار کلی و آهنگی سلیمان یودکوف. آفرین، احسن میگم. خب نظام جان، قهرمان جمهوری تاجیکستان باباجان غفوروف کدام کتاب رو نوشتند؟ قهرمانی جمهوری تاجیکستان باباجان غفوروف کتابی تاجیکان را نوشته‌اند. آفرین، احسن. خواهی که دانا شوی، شخصی توانا شوی، گیری من کتاب که من به ایسو گیری دستت نما گشته برگشته خان یک مناسبی خان تازه فقط نگاه دار. آفرین، احسن میگویی. خب شما کوشش کرده ایستاده نظام جان دیگر زبان ها رو هم آموزید، زبانی مثلا روسی باشد، زبانی انگلیسی باشد، کوشش کرده ایستاده؟ بله. خب برای ما شمرده میتوانید؟ بیاید از زبانی دولتی همان زبانی تاجیکی آغاز میکنیم، از 1 تا 20 با زبانی تاجیکی شمرید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. آفرین، احسن. اکنون با زبانی روسی 1 2 3 4 5 6 3 7 8 9 10. آفرین. اینک با زبانی انگلیسی 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10. آفرین. اینک میتونید با زبانی ژاپنی هم شمرده، شما میتوانید؟ مرحمت. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. آفرین. یعنی نظام جان شما کوشش کرده ایستاده در قطار زبان تاجیکی، زبان انگلیسی، روسی و ژاپنی رو البته از خود کنید. همینطور؟ آفرین. بله. احسن میگم. بیاید درباره انا همین رسم نظام جان معلومات دید. این در کجا است؟ مسابقه جام جهان من جای یکم رو گرفتم، صاحب دفاع کردیدم. خب نظام جان اینجا یک عکسی دیگر است که عکسی خاطره‌ای. بیاید درباره انا همین عکس گپ زنید. من در اینجا بار اول گرفتم، جای یکم رو گرفتم. یعنی که در این عکس شما بار اول به مسابقه اشتراک کردید، صاحب جای یکم گردیدید و این نفرها استادان شما هستند؟ بله. آفرین، احسن. و همزمان اینجا باز یک عکسی دیگر که شما کمربند سیاه گرفتید در اینجا. خب بیاید. من در اینجا رسم خاطره گرفتم. آفرین، احسن. من با استاد احمد فاضل جان تشکر زیاد میگویم. آفرین، احسن میگم. بینندگان عزیز یاد راست میشیم که قهرمانی برنامه ما نظام جان هنوز 5 ساله هستند. ما کوشش کردیم برنامه کوتاه‌تر باشدم، لیکن داروی اینقدر دستاورد زیاد هستند. خواستیم که برای بینندگان عزیز نشون دهیم مخلصان برنامه درخشان که امروز در قطار جوانان نورسان موفق، البته کودکان نیست، البته هستند که به عنوان برنامه زنگ میزنند. گرچند ما اینقدر صحبت های طولانی نگذرانیم هم با قهرمان برنامه، لیکن بتوانیم دستاورد آنها رو معرفی کنیم تا که آنها دلگرم البته کسب انتخاب کرده خویش باشند. امروز نظام جان در جاده ورزش نمودی کرتی البته
машқу тамрин мекунанд дар мусобиқаҳои зиёд албатта иштирок мекунанд, гарчанд 5 сола бошанд ҳам аллакай дар мусобиқаҳои дохили Тоҷикистон ширкат варзида сазовори ҷои аввал гардиданд ва ҳамзамон дар ҷоми ҷаҳон ки албатта соли ҷорӣ баргузор гардид иштирок кардида албатта соҳиби ана ҳамин як медали арзанда гардиданд. Ман ифтихор мекунам ва боварӣ дорам ки мо албатта бо чунин албатта кӯдакон наврасон ва ҷавононе ки соҳиби дастовард мегарданд ифтихор мекунем. Ман итминони комил дорам ки қаҳрамони барнома албатта дар оянда ба дастовардҳои боз ҳам зиёд ноил мегарданд. Боз ба барномаи Дурахшон Низомҷон омада иштирок мекунед ҳамин тавр? бале. офарин. ва мақсад аз таҳияи ин барнома аз он аст ки бинандагони азиз тавонем кӯдаконро низ имрӯз ба барномаи Дурахшон албатта ҷалб кунем, онҳоро дилгарми касби худ кунем, то ки онҳо ба худ боз ҳам боварӣ пайдо кунанд ва худро бетараф ҳис накунанд. Ва ман боварӣ дорам ки Низомҷон имрӯз бо дастгирии падару модар албатта устодашон кӯшиш карда истоданд ки дар оянда як варзишгари албатта номи парчамбардори ватан албатта тарбият ёбанд ва баҳри Тоҷикистони азиз хизматҳои шоён кунанд ва муҳимтар аз ҳама вақте ки ба ҷоми ҷаҳон аз намуди карате албатта ташриф меоранд иштирок мекунанд парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро чӣ баланд бардоранд. Ҳамин тавр ман аз номи роҳбарияти идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд ҷиҳати ҷуръат ва занг заданашон ба қаҳрамони барнома арзи сипос мегӯям. Агар шумо низ бинандагони азиз шогирд доред албатта ё ки худатон дорои истеъдод ҳастед ба унвони барнома занг занед, мо кӯшиш мекунем як барномаи ҷолибро албатта омода кунем ва имрӯз Низомҷон тавонистанд чанд дақиқае бошад ҳам бо дастоварди худ бо забонҳои ширини худ албатта барномаи Дурахшонро зеб бахшиданд. Ман аз номи ҳамкори барнома Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд чун як медали рамзии барномаро албатта таҳия кардем ба қаҳрамони барнома бо ифтихор ва сарбаландӣ тақдим мекунам ва мехостам дар охир ягон шеъри дӯстдоштаи худро Низомҷон барои бинандагони азиз қироат кунам. мешавад? بله ما میخواهیم همیشه آفتاب خندان باشه برای ما بچه ها گل شکوفان باشه. آفرین، احسن میگم. بار دیگر نظامجان با برنامه درخشان خوش آمدید. بینندگان عزیز، قهرمان برنامه ما بودن نظامجان از ناحیه باباجان غفوروف که در رشته ورزش کاراته البته مشق میکنن، تمرین میکنن و صاحب یک چند جایزه هستند. بار دیگر به شما موفقیت، کامیابی تمنا داریم. بینندگان عزیز، یادداشت میشیم که برنامه درخشان از جانب اداره تلویزیون و رادیو ولایت سوغد در همکاری با کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوغد جهتی دستگیری کودکان، نوجوانان و جوانان صاحب لیاقت البته تهیه کرده می شود. اگر شما فرزند شما، نبیره شما، شاگرد شما یا خود شما دارای استعداد و لیاقتی فوق‌العاده باشید، پس رقم تلفنی که برای شما حالا نمودار است زنگ زنید یا به صفحه اجتماعی برنامه که هم در فیسبوک و هم در اینستاگرام البته با اسم برنامه درخشان تلویزیونی ولایت سوغد نام‌نویس شده است. البته وارد گردید، درخواست خود را گذارید، ما کوشش میکنیم با برنامه درخشان شما را دعوت کنیم. چون میگویند برای انسانیت نعمتی بی‌بها این سلامتی است. خود و نزدیکان خود را احتیاط کنید. تا برنامه‌های دیگر.